идоракунии самараноки неъматҳои табиӣ, махсусан захираҳои энергетикӣ, кафолати рушди соҳаи мазкур ба шумор меравад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 10 соли охир иқтидори истеҳсолии нерӯи барқ дар ҳаҷми 1017 мегаватт бештар гардидааст, ки сармоягузории соҳаи энергетикии кишвар ба маблағи беш аз 60 миллиард сомонӣ барои татбиқи ин раванд мусоидат намуд. навсозӣ ва таҷдиди таҷҳизоти нерӯгоҳҳои амалкунанда низ имкон фароҳам овард, ки истеҳсоли нерӯи барқ 200 мегаватт зиёд гардад. давоми соли 2025 ба маблағи 1,8 миллиард сомонӣ анҷом ёфтани корҳои барқарорсозӣ ва таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Қайроқум иқтидори истеҳсолии ин нерӯгоҳро аз 114 мегаватт ба 174 мегаватт расонид, ки ин дастовард ба дастрасии бештари корхонаҳои саноатӣ ва шаҳрвандон ба нерӯи барқи аз ҷиҳати экологитоза мусоидат намуд. дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҳамчунин лоиҳаҳои муҳими соҳа аз қабили сохтмони зеристгоҳҳои нави барқӣ ва хатҳои интиқоли барқ амалӣ карда шуданд, ки имкони содироти қувваи барқро меафзояд. дар ин давра ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ дар кишвар аз 17,2 миллиард киловаттсоати соли 2015 ба 24,2 миллиард киловаттсоат дар соли 2025 расонида шуд, ки 7 миллиард киловаттсоат ё 40% зиёд мебошад.